ба хотири пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии коронавирус ва дар асоси дастури супоришҳои ситоди ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва шаҳрӣ ҷиҳати пешгирӣ аз ин дар шаҳру деҳоти Панҷакент чораҳои безараргардонӣ андешида мешавад. аммо қисме аз сокинон аз ҷумла аз деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ мехоҳанд фаҳманд, ки ин чорабиниҳо пӯлакӣ аст ё ройгон. ман Дарвешов Абдурахим, омӯзгори мактаби миёнаи рақами 31 деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ мебошам. оё он доруҳое ки инҳо ба ҳар як хоҷагӣ мезананд арзиши 10 сомонро дорад ё не? ман сокини ҳамин деҳаи озодагон барои эҳтиёҷоти оила ба шаҳр рафтам ва аз шаҳр вақте ки бармегаштам дар ҳамон назди хонаи ҳам маҳаллаи сариосиёи деҳа бо 2 нафар бачаҳои ёш ва ҳамин кас вохӯрдам ва гуфтам ки шумо чӣ кор кунед безараргардонӣ. ман гуфтам пӯлакӣ ё ки бепул ва онҳо гуфтанд ки агар ҳар як хоҷагӣ бояд ки барои вақт зон ки мо безараргардонӣ мекунем 10 сомонӣ бояд ба ман гуфтам ки дар баробари оне ки шумоҳо безарар мегардон 10 сом мегиритон ба мо квитансия метиҳед ё не? гуфтам ки не. барои фаҳмидани ҳақиқати ҳол мо бо Қаршиев Абдуваҳоб, директори шӯъбаи безараргардонии профилактикии шаҳри Панҷакент суҳбат анҷом додем. дар асоси моддаи 19 қонуни 20 баъд фармоиши 408 вазорати тандурустии Тоҷикистон мон хонаҳои безарар мегардонем. мон шӯъбаи безараргардонӣ худмаблағгузор мебошем. барои мо нахнамо ҳаст. ҳар як метри квадратӣ мон хонаҳои манзилҳоя 40 дирами ҳар як квартал безарар мегардем. ҳозир мон кадостри корома ҳар хонавандон 10 сомонӣ гирифтасем вай 1 метр квадратӣ намешавад. барои ҳамин мондагии квадратметро райгон мебошад 10 сомонӣ. барои ҳамин ҳозир мо ҳам кормондан 12 нафар коркар ҳастем. барои ҳамина мо овқоти гарм карда метиҳем. хоб баъд доруя харида мегирем. барои доруҳою барои ҳамина истифода мебарем. инчунин сокинони деҳаи озодагон мехоҳанд донанд, ки чаро баъзе мутасаддиёни безараргардонӣ бесару либоси махсус ин амалиётро мегузаронанд. умед мекунем, ки ташкилотҳои дахлдор барои қонунӣ будани маблағи аз мардум рӯёнидаи кормандони шӯъбаи безараргардонӣ тадбирҳо меандешанд. гузориши Бахтовар Сафаров, Шоҳусайн Солеҳов ва Хаём Ҷуреев, деҳаи озодагон, ҷамоати деҳоти Хурмӣ.